18 солагиаш шаби бепечу тоб ором хуфтааст, ки дар овони 18 солагиаш ба номи шере нагуфтааст. Зи пушти курсӣ аз устод пинҳон қатори кокулашро мешумурдам ва бо занҷираи мӯи маҳинаш диламро баста бар ӯ месупурдам. Ва инак ҷои холист. Ҳофизи хушадо, ҳофизи нозук табиат ва сарояндаи нозуктарин дили ошиқон Муҳсини Даврон. Истиқбол гиред. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, ҳамаи шуморо ба инҷо хушомадед мегӯем. Идатон муборак бошад. Дӯстони азиз, ин консерт ба хотири ҳамин чиз ки мактаби Ленин 2000 кани шумо. Ин консерт аз дархости мактаби Ленин буд ки ман имрӯз дар хизмати ҳамаи шумо ҳастам. Бори дигар ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. Дӯстон, кӯшиш кунед ки камтар наздиктар биед, консерти мо фасонтар шуд. Охи ҳамун дур ман намесукам шумо. Хушомадед. Сурудҳои ман барои шумо. Озод бошед. Рафтем. Ёре ки бераҳмуме, ошиқи бемеҳруме, чӣ гуноҳе кардуме ки дар байни мардум месӯзуме. Ёре ки бераҳмуме, ошиқи бемеҳруме, чӣ гуноҳе кардуме ки байни мардум месӯзуме. Ёре ки бераҳмуме, вое, ошиқи бемеҳруме, чӣ гуноҳе кардуме ки байни мардум месӯзуме. Ишқи ту шудум девона, афгор шудум, диге ҷоне нагу ҷони ту афгор шудум. Бо ҳама берам миёд хаставу афгор шудум, бо ҳама берам миёд хаставу афгор шудум. Чӣ иштибоҳ кардум байни мардум хор кардӣ, чӣ иштибоҳ кардум байни мардум хор кардӣ. دارم والا میلا از من میشی انشالله، از من میشی انشالله. دوست دارم والا میلا از من میشی انشالله، از من میشی انشالله. Сурудо маъқулам? Баландтар. Дӯстони азиз, ман аз фурсат истифода бурдам ба якпое шумо гӯям ки шахсое ки дина ҷигиҷигӣ мешавад. Дина консерти дӯсти азизи ман Ганҷире Самиев буд. Бисёрҳо натонистанд даромадан, лекин бахшиши моро қабул кунед. Ин ҳамоқа одамо ҳурмат мекарданд, омадед ва консерти дӯсти ман худо кунад ки рӯяш шод бошад. Ва имрӯз давоми ҳамон консерт Ина ҳаминҷа барое ки иштирок накардӣ. Зинда бошед.